салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. хабарҳо дар бораи барса рӯз то рӯз зиёд шуда истоданд, ҳам дар дохили даста ва ҳам берун аз он. имрӯз мехоҳам ба шумо хабарҳои тару тозаи дастаи каталониро ба шумо пешкаш намоям. биёед аввал дар ин видео 1000 лайк ҷамъ мекунем, то ин ки ролики моро ютуб ба дигар мухлисони Барселона паҳн кунад. аз шумо танҳо лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акун дар ягон ҷо баъз ушнед, мо бошад сар мекунем. сармураббии нави Барселона Роналд Куман мехоҳад Коутинёро дар даста нигоҳ дорад. баъди бозии финали Лигаи Чемпионҳо Куман бо Коутинё во мехӯрад. пас аз чанд рӯз ӯ аз Бавария ба Барселона бармегардад. роҳбарияти Барселона омодаанд ки Инвар Ракитиш ва Артуро Видалро фурӯшанд, аммо аз Коутинё ҷудо шуданӣ нестанд. ғайр аз ин, Коутинё метавонад ба Интер равад ва Лаутаро Мартинес ба Барселона ояд. шояд роҳбарияти Барселона баъди ҳунарнамоии Коутинё ва 2 голи задааш ба Барселона аз кори кардаи худ пушаймон шуда бошанд. зеро Коутинё ба Барселона нишон дод ки айб дар ӯ нест, балки дар сармураббии собиқи Барселона будааст ки ба ӯ бовар накарданд. агар Валверде ё ин ки Сити нақшаи мувофиқро интихоб мекарданду Коутинёро дар ҳайати асосӣ ҷой медоданд, ӯ ҳатман муваффақ мегардид. фикр мекунам шумо бозии ӯро дар Ливерпул ба ёд доред ки чӣ хел ӯ зур бозӣ мекард. Коутинё ки дар Премер Лигаи Англия беҳтарин буд, нахоҳад дар Ла Лига чунин нашавад. ба ӯ айни ҳол танҳо боварӣ намерасаду халос ва шояд Куман тавонад ки ӯро дубора ба сатҳи қаблияш барорад. инро албатта вақт нишон хоҳад дод. мухлисони Барселона ба ин чиз бовар доранд, чунки барои ӯ беҳуда зиёда аз 100 миллион евро пардохт накардаанд. дӯстон, чӣ хеле ки медонед, сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. дар он ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. барои дастгирии канал ва тез баромадани видео ба ссилкаи комментария буда даромада моро дастгирӣ кунед ва бо промокоди барсатиҷи 6500 рубл туҳфа гиред. дастгирии шумо, пешравии мо. бинобар иттилои Диарио Спорт, Барселона аллакай медонад ки кадом бозингаронро бихарад. ин ҳамлагар, нимуҳофизатгари марказӣ ва ҳимоятгари канорӣ аст. дуталабони асосӣ Лаутаро Мартинес, Эрик Гарсия ва Хосе Гай ҳастанд. Валенсия ният дорад ки Гайро бо маблағи 50 миллион евро бифурӯшад. агар ба ин нафарон таваҷҷӯҳ кунем, Мартинес бозингари бисёр хуб аст ва ин мавсим аз сатҳи баланди худ дубора дарак дод, зеро бо ҳамроҳии Лукаку дар Интер яке аз бозингарони калидии Интер ба ҳисоб мерафт. Хосе Гай бошад кайҳо боз дар Валенсия ҳунарнамоӣ мекунанд ва аллакай таҷрибаи хуби бозӣ дар Ла Лигаро дорад. ӯ футболбозе аст ки бештар ба хатти ҳамла майл мекунад ва мехоҳад ки ҳамеша дар ҳамла бошад. агар ба Барселона ояд, албатта ӯ бояд ҳам дар хатти ҳимоя ва ҳам дар хатти ҳамла бояд кӯмакрасон бошад. голландиё футболи ҳуҷумкорро дӯст медоранд. аз ҳамин лиёз Куман бештар чунин бозингаронро мехоҳад. аммо Куман бояд хатти ҳимояи марказро фаромӯш накунад, мавқее ки аз ҳама зиёд ба пурқувватшавӣ ниёз дорад. маҳз бо ҳамин сабаб Барселона ҳимоятгари Сити Эрик Гарсияро мехоҳад. ӯ ҳамин мавсим ба ҳайати асосии Сити ворид шуд ва дидем ки ба ӯ ҳанӯз таҷриба лозим аст. як мавсими хуб ё ин ки 3-4 бозии устувор сатҳи футболбозонро муайян намекунад. барои ин вақт лозим аст. бубинед ки Барселона қаблан футболбозони бетаҷрибаро ба мисли Фирпо ва Жан-Клер Тодибо харид, аммо онҳо ба даста лозим нашуданд. хуб мешуд ки Барселона як ҳимоятгари ботаҷрибаро мегирифт, то ин ки хатти ҳимояро пурқувват мекард. вале фаромӯш намекунем ки Жерар Пике низ дар ҷавонияш ба Барселона омада буд, аммо он замон дар даста Карлос Пиол буд ки ба Пике кӯмаки зиёд кард ва ӯ яке аз беҳтарин ҳимоятгарон шуд ки ин ба издивоҷи ӯ бо Шакира оварда расонид. дар баробари ин Барселона боз ба як ҳимоятгари дигари Сити Анхелино таваҷҷӯҳ кардааст. ӯ қисмати дуюми ин мавсимро дар Лейпциг гузаронид. футболбози 23 сола нархаш 30 миллион евро буда, бозияш ба Хосе Гай хело монанд аст. ӯ дар 13 бозии Бундеслига 1 гол ва 2 ассист дорад. Пьяниш ба Барселона омадан наметавонад. сабаби ин коронавирус аст. ӯ худро дирӯз нороҳат ҳис кард ва тести коронавирус спорид, ки дар натиҷа бемор буданаш маълум гардид. айни ҳол ӯ худро беҳтар ҳис мекунад, аммо тӯли 2 ҳафта дар хона нишаста тавобат мегирад ва баъдан ба Барселона меояд. ёдор мешавам ки Пьянишро бо Артуро Мело иваз карданд. дастаҳои англисӣ Эвертон, Вест Хэм ва Арсенал ба Рафиня таваҷҷӯҳ карданд. Куман то кунун ба ӯ ҳарф назда аст ва Рафиня дарк мекунад ки ӯ ба дастаи худ нодаркор аст. ояндаи Рафиня дар Премер Лигаи Англия аст. айни ҳол ӯ бо футболбозони дигари Барселона, ки аз истироҳат баргаштанд, тамрин дорад ва ҳама чиз ба он равона шудааст ки Рафиня ба Премер Лигаи Англия равад. шартномаи ӯ то соли 2021 буда, арзиши 16 миллиони ӯ таваҷҷӯҳи дигар дастаҳоро ба худ ҷалб кардааст. албатта Барса мехоҳад аз ӯ ҷудо шавад ва шояд пешниҳод
пешниҳоди аз 16 миллион камро низ қабул кунад. Як бора се дастаи англисӣ Эвертон, Вестхэм ва Арсенал омоданд ки ӯро бихаранд. Дар рӯзҳои охир хабарҳо оиди рафтани ӯ ба Латсио зиёд гардиданд, вале маоши ӯ метавонад ки инҷо монеа шавад. Рафиня дар Ла Лига мондан намехоҳад ва ду маротибае ки ӯ дар Селта бозӣ кард боиси он нагардиданд ки ӯ хоҳиши мондан дар Селтаро айни ҳол дошта бошад. Сармураббии Барселона Куман бо ӯ то кунун ҳарф назда аст, гарчанде ки ӯ ҳар рӯз дар тамрин аст ва бо Куман во мехӯрад. Бародари ӯ Тиаго ба Ливерпул меравад ва шояд Рафиня ба Эвертон гузарад. Агар чунин шавад, дар мавсими ҷадид дербии Мерсайдҳо боз ҳам ҷолибтар хоҳад буд. Ба ҳар ҳол мо аниқ медонем ки Барселона боз як футболбози дигари худро ки аз кӯдакиаш дар даста аст аз даст медиҳад. Ба ҳамин тамом дӯстон, Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.